бахайр, ҳамватанони азиз. Субҳ бахайр, обуначиёни канали мо. Ин субҳи босафо барои мо Фирӯза Файзова, як рӯзноманигори тоҷик, тарзи тайёр кардани умоч хӯроки субҳонаро фиристод. барои тайёр кардани умоч аввал равғанро гарм мекунем. Сипас дар алоҳидагӣ дар як косаи алоҳида каме ордро бо об алдараш карда бисёр намедӯзем. Камакак ба ордро мисли нахӯтак мекобем, дидед худатон. Сипас ин ордро ба равғане ки аллакай гарм шудааст меандозем. Агар равғани маска бошад бозам хубтар аст ва хуб кофта об меандозем. пухтанаш мисли ордбирён аст, вале фарқияташ дар он аст ки пеш аз он умочро пазем, умочро дар об каме тар карда мисли нахӯтак мекобем, яъне ки орд майда мешавад. акнун ин обе ки дар он орд пухта истодааст хуб мекобем. аслан бобо бибиҳои мо умочро хӯроки субҳонаи табобатӣ мегуфтанд ва дар давраҳои пеш умочро бо гиёҳҳои кӯҳӣ, пудинаву дигар тайёр мекарданд ки бисёр ҳам ба саломатӣ, хусусан ба хунукзадагӣ фоида дорад. ҳар субҳ дар деҳот дидан мумкин аст ки бештар умоч мепазанд.